мизи мудаввар дар мавзӯи ҳамкории шӯроҳои ҷамъиятӣ бо милитсия дар пешгирии амалҳои номатлуб имкон дод, ки аъзоёни шӯроҳои мазкур дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ҷамъ омада бо ҳам табодили таҷриба намоянд. Чорабини мазкур дар доираи лоиҳаи муштараки Вазорати корҳои дохилӣ бо дафтари барномавии Созмони аҳдномаи ҳамкории Аврупо дар шаҳри Душанбе ва ташкилоти ҷамъиятӣ Ассотсиатсияи миллии занони соҳибкори Тоҷикистон баргузор карда шуд. бо мақсади татбиқи барномаи давлатии ислоҳоти милитсия барои солҳои 2021-2025 рӯзи 28 сентябр дар толори хурди меҳмонхонаи суғдиёни шаҳри Хуҷанд бо иштироки муовинони сардори шӯъбаҳои Вазорати корҳои дохилӣ оид ба хизмат ва раисони шӯроҳои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд мизи мудаввар дар мавзӯи ҳамкории шӯроҳои ҷамъиятӣ бо милитсия дар пешгирии амалҳои номатлуб баргузор гардид, ки дар он натиҷаҳои нақшаи вохӯриҳои шӯрои ҷамъиятӣ бо нозирони минтақавӣ ва мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ баррасӣ гардид. Мавриди зикр аст, ки мизи мудаввар дар доираи лоиҳаи муштараки мақомоти корҳои дохилӣ бо дафтари барномавии Созмони аҳдномаи ҳамкории Аврупо дар шаҳри Душанбе ва ташкилоти ҷамъиятӣ Ассотсиатсияи миллии занони соҳибкори Тоҷикистон баргузор карда шуд. Дар оғоз раиси шӯрои ҷамъиятӣ назди раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд Наим Малик Исломӣ зикр намуд, ки ҳадафи асосии ҳамаи мо ҳифз намудани ҳаёти осоишта, солимии ҷомеа, ободиву созандагӣ ва дар навбати худ мусоидат намудан ба мақомоти корҳои дохилӣ дар пешгирӣ ва ошкор намудани ҷинояту ҳуқуқ вайронкунӣ, амалҳои номатлуби халалдоркунандаи тартиботу осоиштагӣ, баланд бардоштани боварии аҳолӣ ба милитсия ва густариши ин гуна ҳамкориҳои судманд дар ҳамаи марҳилаи ислоҳоти милитсия мебошад. муовини якуми сардори раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Шафизода Рустам Исмоил бо сухани муқаддимавӣ ба кори мизи мудаввар оғоз бахшида ҳадафи баргузор намудани онро тавзеҳ дод, ки мақсади он ҳарчи бештар ноил шудан ба натиҷаҳои мусбӣ дар самти амалисозии барномаи ислоҳоти милитсия барои солҳои 2021-2025 мебошад. зеро иштироки мустақими шаҳрвандони касбу кори гуногун дар раванди ислоҳот хеле муҳим буда, бояд шаҳрвандон имконияти осони пешниҳод намудани таклифу дархост ва фикру андешаро дошта бошанд. чунин имконият барои боз ҳам такмил ёфтани ин сохтори давлатӣ мусоидат менамояд. иштирокдорони мизи мудаввар дар баробари баррасии барномаи кори шӯро дастуру супоришҳои роҳбарияти Вазорати корҳои дохилӣ ва раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғдро мавриди таҳлилу омӯзиш қарор дода, дар рафти чорабинӣ фикру андешаҳои худро баён намуда қарорҳои дахдор қабул намуданд. дар хотима бо ташаббуси роҳбарияти раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд барои иштироки фаъолона дар татбиқи раванди ислоҳоти милитсия ҳамаи раисони шӯроҳои ҷамъиятӣ бо сипоснома ва тӯҳфа қадршиносӣ карда шуданд.